салом дӯстон, Барселона дастае ки дар солҳои охир тағйироти зиёдеро пушти сар кардааст, бори дигар собит мекунад ки омодааст барои унвонҳо мубориза барад. таҳти роҳбарии Ханс-Дитер Фликт клуби каталонӣ на танҳо бозии худро устувор намуд, балки футболеро нишон медиҳад ки ба мухлисон эътимод ва умеди нав медиҳад. комбинатсияи бозингарони ҷавон ва таҷрибадор ба як силоҳи пурқувват табдил ёфтааст. бозии Барселона бештар мувозинат ёфтааст. ҳамлаҳои тез, пасҳои дақиқ ва ҳимояи боэътимод чеҳраи дастаеро нишон медиҳад ки омодаи ғалаба аст. оё шумо медонистед ки мо аз хабарҳо ва ҷараёни бозиҳо дар телеграм канали худ ҳамеша баҳсу эфирҳо мегузаронем. онҷо ҷои мухлисони ҳақиқӣ аст ки фикру андешаи худро байни ҳам баён мекунанд ва ссилкаи ворид шудан дар зери навор гузошта шудааст. 41-умин мусобиқаи Суперҷоми Испания дар формати финали чоргона баргузор шуд. ин формат ки соли 2019 ворид шуда буд, ба мусобиқа шиддат ва шавқ овардааст. бори панҷум бозиҳо дар Арабистони Саудӣ дар варзишгоҳи ба номи Шоҳзода Абдуллоҳ Ал-Файсал дар Ҷиддаҳ баргузор мешавад. ин макон ба майдони нави футболи испанӣ табдил ёфтааст ки дар он дастаҳои қавии Испания барои унвони бонуфуз мубориза мебаранд. дар соли ҷории мусобиқа боз ҳам ҷолибтар хоҳад буд, зеро ҳар як даста мехоҳад қудрати худро исбот кунад. масалан шоми имрӯз Реал Мадрид бо Малёрка барои муайян кардани иштирокчии дуюми финали Суперҷоми Испания мубориза мебаранд. бале, аз рӯи сатҳ дастаи шоҳона фаворит аст, вале дар чунин бозиҳо рақиб набояд бо чашми кам дида шавад. Малёрка дар бозиҳои бузург ва ҳалкунанда метавонад бо як нерӯи дигар санги роҳи абардастаҳо гардад. ба ақидаи шумо ки ба финал мебарояд? фаворити худро бо 1x интихоб кунед ва фоидаи пулӣ низ ба даст оред. онҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад то 8000 сомонӣ бонус дар аввалин пардохт бо промокоди TG БАРСА пешниҳод мешавад. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. дар полуфинали аввал Барселона бо Атлетик Билбао рӯбарӯ шуд. дастае ки ҳамеша бо ҷасорат ва қобилияти ғалаба кардан ба рақибони пурқувваташ маъруф аст. аммо дар ин шом дар Ҷидда каталониҳо аз аввал бозиро зери назорати худ гирифтанд. ҳанӯз аз дақиқаҳои аввал маълум буд ки Барселона бо эътимод ва ҳамоҳангӣ бозӣ мекунад, дар маркази майдон бартарӣ дошта лаҳзаҳои хатарнок эҷод мекунанд. ҳамлаи асосии даста дар дақиқаи 17-ум ба вуқӯъ пайваст. як ҳамлаи босуръат ки Педри оғозаш намуд, бо паси дақиқи Алехандро Балде ва голи Гави анҷом ёфт. ин гол услуби Барселонаро нишон дод. тез, техникӣ ва бо дақиқӣ анҷом расидааст. Атлетик кӯшиш кард ки ҷавоб диҳад, аммо ҳимояи Барселона устувор буд ва ба рақиб ягон фурсат намедод. дар қисми дуюми бозӣ каталониҳо бартарии худро ду баробар карданд. Гави ки ситораи асосии бозӣ гашта буд, ба голи худ як ассисти дигарро низ илова намуд. ӯ Ламин Ямалро рӯбарӯ бо Унаи Симон баровард ва ҳамлагари ҷавони боварибахш тӯбро ба дарвоза бехато ворид сохт. ин гол исбот кард ки Барселона як насли нави бозингарони ҷавон дорад ки барои пешвоӣ омодаанд. баъд аз голи дуюм бозӣ оромтар шуд. Барселона ҳисобро нигоҳ доштан мехост ва Атлетик кӯшиш мекард ки фарқиятро кам кунад. дастаи Билбао ҳатто ду маротиба ба голзанӣ даст ёфт, аммо дар ҳар ду гол пас аз баррасии ВАР бинобар сабаби офсайд бекор карда шуданд. ин вазъ рӯҳияи Атлетикро шикаст дод ва барои тағйири натиҷа дигар вақт намонд. Барселона бо як бозии муттаҳидона ва қавӣ ба финали Суперҷоми Испания роҳ ёфт. акнун даста ба бозии ҳалкунанда ки рӯзи якшанбе 12 январ баргузор мешавад омодагӣ мебинад. рақиби каталониҳо ғолиби ҷуфти Реал Мадрид ва Малёрка хоҳад буд ва ин финал ба яке аз ҷолибтарин бозиҳои мусобиқа табдил хоҳад ёфт. ман медонам ки шумо ҳамеша ба Ламин диққат медиҳед, аммо мо як даста дорем ва мо бояд ба бозингарон ғамхорӣ кунем. вай пас аз ҷароҳат баромад ва мо маҷбур шудем ки ӯро пас аз 60-ум дақиқа иваз кунем. даста хуб бозӣ кард ва ман хушбахтам. ман хело шодам ки Дани Олмо ва Пау дар финал метавонанд бозӣ кунанд, аммо дар маҷмӯъ барои тамоми даста ва бозии онҳо хушҳолам. оё Барселона таҳти роҳбарии Ханс-Дитер Фликт аввалин унвони худро соҳиб мешуда бошад? мухлисон бо шавқи зиёд интизори ин лаҳзаанд, зеро ғалаба дар Суперҷом қадами муҳим барои дастае аст ки бо эътимоди баланд ба сӯи эҳёшавӣ ҳаракат мекунад. ба ҳамин тамом то наворҳои дигар хайр дӯстон.